салом дӯстон, ин шаби лигаи чемпионҳоро ҳар касе ки хоҳиши фаромӯш кардан ҳам дошта бошад наметавонад. мухлисони реал барои хурсандиашон наметавонанд, мухлисони псж бошанд бо дили пур аз ҳаму анду ин рӯзро ба хотир хоҳанд овард. бозии асосии марҳилаи якашниҳои лигаи чемпионҳо рақобати дастаҳои реал мадрид ва псж буд. мо имрӯз асосан дар бораи бозиҳои шаби гузаштаи бонуфистарин мусобиқа дар дунё гап мезанем. аз шумо мисли ҳар вақта лайк, комментария ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акун дар ягон ҷо баъз рӯшнед мо бошад сар мекунем. дӯстон, бозии кубки аврупоӣ давом дорад. моро рақобатҳои яккашниҳоӣ дар лигаи аврупо интизор аст. севиля дар майдони худ вестхэмро пешвоз мегирад ки дастаи англисӣ хеле рақиби сарсахт аст барои онҳо. дар бергамо аталанта бо байер во мехӯрад. дар бозии охири худ шогирдони гасперини аз дастаи рома мағлуб шуданд ки шанси онҳоро барои баромадан аз лигаи чемпионҳо кам кард. аз ин хотир ғалаба дар лигаи аврупо ягона шанс барои аталанта мебошад ки мавсими оянда дар лигаи чемпионҳо бозӣ кунанд. барселона дар бо галатасарай во мехӯрад. дастаи каталонӣ дар 4 бозии охир 4 ғалаба дорад ки фаворити асосии ин рақобат ба ҳисоб меравад. тамошои бозиҳоро бо 1x бозам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дар парк де принс парижиё бо ягона голи задаи мбаппе дар дақиқаи 94 ғолиб шуданд. дар бернабеу шогирдони почетино кӯшиш карданд то рохатро моли худ кунанд. дер боз артиши зиёди футболдӯсторон чунин бозии бузург ки дар он тактика дида намешавад надида буданд. дақиқтараш тактика буд, вале он хеле сода буд. тӯбро ба беҳтарин де ва ӯ ҳама корро ҳаллу фасл хоҳад кард. ҳамин буд ягона тактикаи дастаҳо. дар нимаи аввал ҳамин усули бозии парижиёро пешсаф гардонд. мбаппе дар дақиқаи 39 бозӣ аз партофти неймар ҳисоби бозиро кушод. пеш аз ин ҳам чанд имконияти дигар буданд, вале тибо куртуа дар бартараф кардани онҳо маҳорати олӣ нишон дод. тактикаи ба беҳтарин де ва ӯ ҳамаро ҳал мекунад дар реал мадрид дар сатҳи олӣ иҷро шуд. беҳтарини беҳтаринҳо ду нафар буданд, яке модрич ва дигари бензима. нуқтаи кулминатсионии ин бозира будани тӯб аз пои неймар дар иҷрои модрич, давидани ӯ ва паси олитарин ба винисиус буд. бозингари бразилӣ ҳолатро дуруст истифода накард ва тӯбро боз ба модрич баргардонд. бозингари хорватӣ боз як паси дигари беҳтарин дод. ин навбат ба бензима ва ҳамлагари фаронсавӣ иштибоҳ накард. ин голи дуюми бозӣ буд. дар голи аввал донарума фаромӯш кард ки ин лигаи чемпионҳост. иштибоҳи ӯ ба оғози голҳои бензима овард. голи дуввумро гуфтем ва голи сеюм бошад дар натиҷаи прессинги реал зада шуд. дар 106 сония мадридиё бозиро ба пуррагӣ топ доданд. бензима собит кард ки ӯ дар таърихи футбол яке аз ҳамлагарони беҳтарини марказӣ мебошад. ин хетрики севюми бозингари фаронсавӣ дар лигаи чемпионҳо буд. як рӯз пеш аз ин левандовски ҳам хетрик кард, вале ӯ ду голро аз пеналти зад. бензима бошад дар натиҷаи кӯшиш ва ҷаҳду талош ба задани хетрик даст ёфт. фарқиятро худатон қазоват кунед. реал мадрид боз дар як бозии бузург ғалаба кард. дар псж аз кӯдак то нафақахӯр кӯшиш карданд то гунаҳгорро ҷустуҷӯ намоянд. дар бозиҳои реал мадрид айбдор кардани довар курӣ будагист. ин навбат мухлисон як тарафистанд. президенти дастаи псж насир алхелайфӣ баъд аз бозӣ кӯшиш кард то ба утоқи доварон равад. ӯ аз кори дани маккели довари асосии ин рақобат умуман розӣ нест. гуфта мешавад ки мулкдори псж бо қаҳру ғазаб ба тарафи утоқи доварон мерафт. ин ҷо ҳам псж ноком шуд. насир алхелайфӣ утоқи доваронро дар сантьяго бернабеу пайдо накарда ба утоқи коркуни реал карлос дегал ворид шуд. чанд нафар ба ин ҳолат дахолат намуданд ва президенти псжро аз ин макон берун карданд. гуфта мешавад ки кормандони реал кӯшиш карданд ки сармоядори қатариро дар видео сабт кунанд. инро дида президенти псж бо суханони "ман туро мекушам" ба тарафи нафаре омад ки видео сабт карда истода буд. худи муовизатгарони насир алхелайфӣ ӯро боз доштанд. ин навор барои тафтишот нисбати ин қазия баъдан истифода хоҳад шуд. ин ҳолат нишон медиҳад ки насир алхелайфӣ ҳамаи ҷаҳонро дар таги пои худ мебинад. реал псжро ҳам дар майдон ва ҳам берун аз майдон ҷазо дод. новобаста аз набудани каземиро дар майдон реал мадрид тавонист псжро ба хок яксон кунад. набудани футболбози бразилӣ дар қисми аввал баръало эҳсос мешуд, вале дар нимаи дуввуми рақобат карло анчелоти бо тағйиротҳои худ тамоми бозиро дигар намуд. ягон ҷузъиёти бисёр чуқури
тактикӣ набуд. Гап танҳо сари он меравад, ки Папа Карло аз Почетино дида бо ҷуръаттар баромад. Сармураббии ПСЖ танҳо як тағйирот карда буд, дар ҳоле ки мутахассиси итолиёвӣ аллакай чанд нафарро ба майдон овард. Тағйиротҳо дар охири рақобат ба ПСЖ ҳеҷ фоидае расонда натавонистанд. Бензима дар ҷадвали нишонзанҳои беҳтарини таърихи Реал Мадрид оҳиста-оҳиста боло рафта истодааст. Ҳамчунин ӯ солхӯрдатарин футболбозе гардид, ки дар Лигаи Чемпионҳо хетрик кард. Бензима ба ҳангоми ин хетрик 34 сол ва 80 рӯз дошт. Дар пасманзари ин бозӣ рақобати дастҳои Манчестер Сити ва Спортинг гӯё ки набуд. ҳанӯз дар бозии якум масъалаи рохати даври якчорниҳоӣ аз ин ҷуфт маълум буд. Дар Португалия шербачиҳои Гвардиола 5 гол заданд ва кори худро осон намуданд. Дар майдони худ манчестериҳо гол назаданд ва ба дарвозаи худашон ҳам ягон гол сар надоданд. Дар натиҷа бозӣ бо ҳисоби 0-0 ба анҷом расид. Исми 4 дастае, ки ба даври якчорниҳоӣ роҳ ёфтанд, акнун маълум шуданд. Инҳо 2 даста аз Англия, Ливерпул ва Манчестер Сити, як тим аз Олмон, Бавария ва як даста аз Испания, Реал Мадрид мебошанд. کار رونالدو در منچستر یونایتد وقتهای اخیر آمد نمیکند. در سال 2022 صفدر سرشکن پرتغالی با زدن یک گل دست یافته است و خلاص. گفته میشد که دوام 2 ماه این فوتبالباز با احساس درد شدید بازی کرده بود و برای همین صفت بازیش پستر به نظر رسید. با احتمال زیاد در بازی با توتنهام این بازیگر را در میدان نخواهیم دید. او حتی در فکر رفتنش از امیو است. در هر مربی که به اینجا آمد نتوانست دیوهای سرخ را به یک سطح نو برآورد. پس از رفتن فرگوسون تنها غم و اندوه در دل مخلصان امیو است و خلاص. کریستیانو در فکر رفتن به پسژ شده است. گپ سر آن میرود که زیندین زیدان در عاقبت کار با پسژ میآید. андешаи ҷалби Роналду ба Париж пеш аз ҳама ба номи Зидан рабт дорад. вақте ки ӯ сармураббии дастаи шаҳри Париж мешавад, аввалин коре ки анҷом медиҳад, Криштианоро ба сафи ин тим меорад. худи Роналду ҳам зидди он нест, то бори дигар зери роҳбарии мутахассиси фаронсавӣ бозӣ кунад. онҳо дар Реал корномоиҳои бузург карда буданд. сармураббии кунунӣ ПСЖ Почетино баъд аз саф берун шудани парижиё дигар лозим нест. ПСЖ беҳо ҳам дар Фаронса чемпион мешавад. бо эҳтимоли зиёд моҳҳои охири фаъолияти мутахассиси аргентинӣ дар шаҳри Париж ҳастанд. омадани Месси ба Мбаппе мотиватсия нашуд ва ӯ то ҳол хоҳиши рафтан дорад. шояд омадани Роналду корро куллан дигар намояд. агар Криштиано ва Зидан ба ПСЖ оянд, пас ҳамлагари ҷавони фаронсавӣ метавонад ба андешае фурӯ равад, ки дастаи пирӯз баъд аз гузораи муддати кӯтоҳ ПСЖ мешавад. мамин таом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунашданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.